Бардор Амад, ассалому алайкум. Ва бале бардор, ма хирсанд ҳастам ки гарчанде ки одамо тобутан ҳастай бардорои ма ки мефаҳманд ва вора ягон хел тол дода намешавад. Ва дар ин байн пайдо мешавад одамое ки бале зидди ман мебуроянд, мақсад дизлайк мемонанд ва бародарои ман мумкин переживат кунанд дар ин бора. Ма чӣ гуфтанем бародаро? Вообще переживат накунед, дар ин бора ягон ташвиш накашед, ягон фикрам накунед. Чӣ хел барои чӣ ки чӣ хел одамо намедонанд ки отчёт чие ва вақте ки ӯро тов метаҳанд бовар мекунанд. Мо дар ин бора чӣ гуфта метавонем? Аз чӣ хотири мешавад? Мо ягон чӣ гуфта наметавонем бародаро. Одам ҳама хеле офаридагии одама ҳама хеле меравад. Пари товус латиф аст мегӯяд, ба каргас нарасад. Ақл ҳам чизи шариф аст, ба ҳар кас нарасад. мо ай дасти мо ҳеҷ намеяд бародаро. Мо чанд қадаре ки мисол метавонем ҳаракат мекунем, бифаҳмонем ва мефаҳмидагиш мефаҳмад. шумо мебинед, фикр накунед ки ман истодум. ҷавобуша мебурояд дар канали дига бародар ки отчёт чие. ва агар ягон ҷош бо нофаҳмо бошад ё ки ягон гап шавад ки дар канал набурояд, ҳатман инро ман мекунам. Ман нишон медиҳам ки отчёт чие. ҳозир гап дар ин бора нест барое ки иҳадели мавзӯъ мешавад. ҳозир бародаро мо натиҷаша ки чӣ хеле дина дархост кардем. Касе ки ҳамин бародарро мешиносам, мақсад бо мо алоқа бурояд, мо мерем чӣ коре ки аз дасти мо меяд, чӣ кӯмаке аз дасти мо меяд, мо ҳамин бародарда мекунем. Ва бародаро бо мо алоқа баромадан, одаме ки аз ҷои ҳамоҳай наздикшона ин одама хуб мешиносад. ҳозир бародаро шумо гӯш мекунед перепискаи моро қати ҳамин бародар. Братан, вона даем ягон голос птиба хубтар мешавад. Ака короче хтагам нате одам короче аз ҷои моа вай гуфт гапҳо ки миллион биташа вай фақат нигоҳ намекунад. Вай да беҳуда вай просто кришаш паргага, на вай ягон каса зарар мерасонад, на ягон кор мекунад, ягон чиз намекунад, просто хали чизоро признаваться намекунад. Ака беҳуда ғам метӣ. Мақсад вай ягон хел кӯмак намешавад кардан, хел чӣ надорам? Аз чӣ сабаб мақсад нигоҳ намекунад сума? Чӣ проблема дорад вай? Асос про мушкилиш дар чӣ амро? Вай ман медонам, мешиносам Олимов Шамсиддин аз шаҳри Ваҳда, ҷамоати Килисои Ҳайдаробод, марди 52 сола, короче ин на хона дора, на ҳичи. Ам либоҷи ам ялаи дарёи Кофарниҳон, дарёи Элок меган, дар ҳамҷо як ҷора шикоф кардага, ҳамҷо фақат зиндагӣ мекунад. Ира ака короче акао додарош гарин сундор вазбина сумш ҳам метаншт мекунад, ҳич признаваться намекунад, сума мегирад медарона. Ира ҷину аҷна задагия, короче дев задагия бигем да. Ира муллохониам кардагиан, эшон Нурниҷона буррагиаша, эшон Нурниҷон да ҳамада бурраган, ягон хел ба гардан мегира ягон чира. Просто ҳами хел баъди мактал шхале меша ки ам ҷину аҷна ёриш меша, короче очаша мезана, дандони очаш мешкана, мереза. Ира акаш гуфтага ки кадоме мӯй сарша паст намахад $2000 метавон гуфтага. мӯйсарира ягон инсон паст карда наметавонад, ягон кас даже нохунша раста наметавонад, ягон кор карда наметавонад. Ира ҳамҷое ки ёвон додам мӯй сарша паст мекунем, ман 100% ҳамҷо боварӣ доштам. Агар қайчира меварам, агар мӯйсара бира қайч карда метавонистан, бахида наметавонистан ака. Мақсад кӯҳна ина ира ҷинш. Агар эшон Нурдинҷон рафтанда ва натонистанда, ман фикр мекунам ки намедонам айзури мо намераса буда. Яка 30 сол, 31 сол, 32 сол меша ҳама хали айзу. Ира даже ман ай пеш медидам ира ман ай дурдум медидам, даже баҷо мешам. То ҳозир ман мебинам метарсам ира. ҳамҷо ака ира ягон кас ягон кор карда наметавонад, на муллоги карда меша, на ҳеч просто ҳам хел рафтаи ба амира. Неким ягон кас ҳеч намега, зарар намерасонад. Неким буги бирам мӯй сарша паст кунам, буги мегирам мекушам мефурад. Ман хай барои ҳамин карданда масалан брат видеоро ки ҳам одамои конкретни ҳамро мешиносанд, агар илоҷи возможности кӯмак кардан ҳамуда мисол бошад, ман мисол ҳама ай дасти ман меояд, ман барам ҳамро бикунам да. Хай чӣ хел гуфтаист, агар ҳолате ки эшон Нурҷон рафтанда натонистанда, ба фикр ман ки ай дасти ман хел намеяд.
Макам меган ку шунидан кабувад монанди дидан меган ира то баде чишмат набини ҳодисаёран чиснакни итида гуфта пак шавқовара то ай пештира чисни ахтамакни да корои не ака братан барои вай тарсиу не ма танҳо алоҳ метарсам у банда у чиш неяу просто хеле фикр кардам ма гуфтам хубтариш ягон одами конкретно мешинохтаги медонистаги боша агар ягон кӯмак мешида боша ҳамуда расонда ба он шарте ма бирасонам мақсад ягон дорухонаам боша ягон мебаробарим бикунем ки чӣ хеле хеле гуфтаисае ки мисол дар ҳолати эшон нурдинҷон рафтан хондан натонистанда ман фикр мекунам дига намедонам уро ай дасти ма намеяд фикрам ман намегум акана ки намери мекунӣ ӯ вообще нақаддуқаш мекунад гуфтапа акашам пул дорад дарӯшам пул дорад ҳар як ҷияне пулдор дора мошиндорӣ дора гуфтапа ки прадо карола инвай дорану просто инам хеле дабаш я бачаем хеле признаваться намекунам яъне короче мақсади гап ки смисл надорам масалан кори мо агар ихел одам дошта боша ихел одамо рафтиян талош кардиян нашида мисол значит ки смисл надора гап нестай брадер амал барои информация против нести масалан переписка онамада видео нишонтиён ма не акаҷо ма против нестам просто гуфтесам ку и одам признаваться намекунад хелчиро аҳамият намета я бепарва и чиза ира бугӯй брамни саршапастнам барам мулохонӣ кунем ай дастат намеяд ина бетони када ина ма тара хидм намагутесам таги $5000 ма хидм да дастат метам пеш аями кора сар кардан заявление бинависи ма меам кора ма хидм ба хоҳиш кардам кадани одам зад кишти ягон ҷо майиб кард ма кор надорам акай намешава эшон нуринҷонам ҳамсоя қишлоқи моа ва эшон нуринҷо ай шаҳри ваҳдат ҷамоати вая карим исмоилай ӯ ҳамсоя қишлоқа ӯ чандборе омадага ӯ эшон нур не брат гап дар ӯ сум нестай мақсади мо сум кор кардан набудаю наоборот дар ӯ хайр кардан буд мисол хайр нашава ягон ҷои вайш нестай чӣ хеле ки шумо дидем бародаро мутаассифона мақсад зури и хел одамо мисол даи нарасида ва ҳатто одамои наздикиам мисол одамои ай ҳичи камам набудиян ман фикр мекунам зури во нарасиданда зури манам намераса фикр мекунам ай кор бесмисле най хайм қадар чӣ метавонем бигем ай даргоҳи аллоҳ талаб мекунем ки худо шифош буда тамом мисол ай дасти мо ҳам қадар меяд ман гуфтам агар битонем амро чӣ карда ай дастмон бия бикунем ки чӣ хеле ки шумо гӯш кардем перепискара дар ҳолате ки и хел эшоно рафтан натонистанда ман фикр мекунам ай дасти ма намеяд мутаассифона ва бародаро дар охир дар канали мо ман Некрӯз Шукрулло конкурс рафтаистай боз шумо дар бораи конкурс мефаҳмед ва чӣ хел иштирок карданша касе ки желанка дора видео дар каналои мо чун ҳар вақта мерава касе ки желанка дора метавонед иштирок кунед соҳиби приз шавед касе ки желанка надора бо далши видеоро тамошо кунед саломат бошем бародаро ҳамавақт ман хирсандам ки ҳастай канали ма даки одамое ки ӯро то дода намешавад маладес бародаро ман мебинам шуморо комментариётона лайкотона ман ай масъалааш хирсандам ки шумо ҳастем